Nekku hami adam production videoyu zul meparto ya. Ne Hatice au da zor. Videoyu anlara meparto ya. Ой, бача, ты идёма дести, ты будет авали канал да подписаться, ки не фамили. Hoca John. Musorora meparto mali. Оу, ты ёчаш? Ne be akli? Чи? Aka John am jazali boksay. To подписаться караги. Yo ne? Ба фикр ми подписаться, чай намефам. Я мя чамна ти мешава. Ого, ба фикр ми я бе ахлак кари. Кани мода бугу подписаться чай. Ха, дар John tu chi gufte sabdi? Да бораи канали Хатиҷи ама видеои Анвара мепартаяку. Оли яде видеои нав партай тавошуку мерини ай хандара. О баба, возметяку зури бада возметя. О, хаяку ҷуро шухи бля да мешаварди чи сах хурда молям ка сарам дар кадисаки ҳамро чихе меброрам намеброрам бля ғам гирифтесай. Hamdardi meknam bra. O hamdardi manam qabul kir. Итта да яго хандовара брат. О ман видео анлара дидам. Чи ту бо механди ҳа? Ҳамин гап хандовара ҳа? Бля сомо, бля. Бахшиш брат, бахшиш гамне гузаштам. Би ҳолиам дар инҷа чико кардист? Инҷа чико кардист? Hamdardi мара qabul кир брат. Ман я духтури зур медонам. О, бача нигоҳ кунед Зайнаб аз Зайнаб. Ой, Зайнаб чӣ хели? Салом бачако. Дӯзам қахшрутов тести ки. Зайнаб медони чи? Зеб 20 славянски дори. Ҳам қахшраки ки танак хушре дори ки. О, нарзло бебе навбати ман ки. Зайнаб ҷон. Ҳам қахандои хушре дори. О, бля гуздам қа бе мани бу мекадай ки. Не, Зайнаб ҷон фикра накунӣ. Ма фаҳмидем шумо чӣ хели одаме. Илтимос фикра накунем. Қанд абзам брат. Нахуд ту ҳамин кора кини ҳа? Бля чӣ мардака ман Нахуд нафаҳмидам. одам буз шава. Ту нахуд бузӣ кини. Хайдарҷон, ором шав. Чашмара нигоҳ. Чашмои мана нигоҳ. Ором шав. Нафас чиқир бигӣ. Гап нест, ман ором шав. Нафас чиқир бигӣ. Салом алейкум духтараки хушрӯ. Не ки Зайнаб духтараки хушрӯ будай. О, и ба фикрам беахлакай, ҳама чиро баъд мефаҳмам. Бля, вообще сар дод ку. Шогирдҳоям, шумо иро мешиносед? Ҳамира устод. Ова. И одам одами бузургай. И да UFC 69 бой дошт, ҳамин 69 бой 70 таша нокаут кардагиай. Нарзло тайёр табин този қатъӣ мезанӣ. Нарзло ту бояд ира бизанӣ, оврии моро баланд бардорӣ. О, Нарзло ту метонӣ. Метонӣ Нарзло.